Алейкум, дӯстони азиз. Ина навбати мо бо як 6 киловатта часпондем. Манзилимон ноҳияи Қабадён, яъне ки 8 март мешавад. 10-та панели 585 ватта, ина природа, дӯстони азиз, часпонда буд кардем. Худо хоҳад, 100%, иншоалло, хонагиҳошон истифода мебаранд. Ҳозир поёнда аккумуляторшам, инверторшам нишон медиҳем. Дӯстони азиз, касоне ки ба солнечный панел свет дар кор бошанд, марҳамат, муроҷиат кунед. Ҳозир аккумуляторо, инверторшам, гибридшам нишон медиҳем. Дӯстони азиз, ина 6 киловаттарам часпондем, 6,2 киловатт, гибридный система бо аккумуляторҳои литий мешавад. Ина, дӯстони азиз, аккумуляторҳои литий мондагимо парада, ина маълум аст, аккумуляторҳои литий дар хона қариб 65 киловатт захира дорад, 6 киловатта инвертор. Ҳозир соли нав ҳаст, свет ҳаст хонада ҳозир.